ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тж. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор боз якчанд намуд хона ва замин квартираҳои нав равон кардан ки мо қабул карда пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо мо рекунем, мо дар видеои оянда фурӯш рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ки бо нархҳои 95,000 сомонӣ ки нархи арзон. Квартира аз райони Фирдавсӣ бо нархи 95,000 сомонӣ аст ки тайёр. ва хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат, Ҳисор, Душанбе, Бохтар, Рудакӣ ва дигар ноҳияҳо аст ки ҳамашро баҳри шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар хӯр аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 173 сомонӣ. навора сар мекунем, маромад рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар наздикии бозори Очарӣ гуфтагӣ аст соҳибшон. ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки бо ремонтҳои замонавӣ ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. хонаҳо ремонт кардагӣ аст 3 дар хона бо калидорчааш ки гирдаш полни худ маҳкам, рӯи ҳавлиш бетон ва пешхона бо навес, кондитсионер дар тирезаҳои нав. Обшим хона тайёр барои зиндаги кардан, ремонтшам кардагӣ аст, нархшам қимат нест. боз такрор мекунем ки шаҳри Бохтар наздикии бозори Шариф. хай бо дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон мегирен. канализатсия ҳам обсодиш позитсияни ҳаст. дастирошам мегад фурӯхта мешавад бо нархи $18,000 ки бо арзонтарам мешавад. ин ҳами рақамошон аст, мегафон позитсияни кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. рақамо мегафон аст ва WhatsAppшонам кор мекунад. аз ҳама хубаш дар рақамошон занг занед, бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. 2 сотиқ замин, 3 дар хона, ҳамаи шароитош муайён, ремонтҳои замонавиш кардӣ ки медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. марамар занг занед, бештар маълумотша гиред. хона дар шаҳри Бохтар, яъне наздикиш дар мактаб, мағоза, донишгоҳ, бозори Шариф, ҳамаш дар наздикиш. як бор занг занед, бештар маълумотша гирен, бо арзонтарам мешавад. дӯстони азиз, агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан агар шумо ҳам дошта бошед, маромад мо реклама мегузорем, сурат маълумотша дар WhatsApp имо мо рӯй кунен. лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен, силкаша падлисаш кунем. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. дуюм хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол гуфтагӣ аст соҳибшон. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. ҳамагӣ 6 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардагӣ тайёр ки обсведш аст. пеши хона кати да яъне ки арақчаи об мегзарад, фақат обшам яъне ки мегзаронед. ба пеши хона пушти забор кати арақчаи каналчаи об мегзорад. хона як топчан, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад. свет позитсияни аст ва водопроводча аз ҳамин об мегзаронед. дӯстони азиз, хоб, гирди хонаҳо полни худ маҳкам, дару тирезаҳои нав часпондагӣ. ҳар як кадоми хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст. чӣ хеле ки дар навор дидестем. срочно мегад сум дар акура мегад мефурӯшед бо нархи арзон, ҳамагӣ 135,000 сомонӣ ки боз арзонтарам мешавад. иққа хонаи арзон аз территорияи шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 135 таша мегад бо камтар дига арзонтарам мекунад. неки илтимос мегад фақат одамони харидори конкретна занг зананд. аз шумо хоҳиш кардем дӯстон ки беҳуда мегад нороҳат накунад, чунки одамони коргарам фақат барои одамони харидор. ин ҳами рақамо аст, билайна позитсияни кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст дорад. агар хоҳем дар WhatsApp нависем, хоҳем ёки аз ҳама хубаш дар рақамошон занг занем. дар наздикиёш ҳама чизҳои лозимӣ ҳамаш ҳаст. дӯстон азиз, маромад бо як бор дига гирен. об, свет, водопровод, ошхона, баня, якта топчан, ҳама чӣ дорад. ин ҳами рақамо занг занем, бештар маълумотша гиред, фақат барои одамони харидор. дӯстони азиз, чӣ намуди ки реклама ки дошта бошед дар WhatsApp имо рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. сеюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ дар Ленинский район, деҳаи Стахан гуфтагӣ аст қариби молбозор. боз такрор мекунем ки ноҳияи Рудакӣ, Ленинский район, деҳаи Стахан, қариби молбозор гуфтагӣ аст соҳибош. ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардагӣ. дӯстони азиз, ки хона душ, ҳоҷатхона ва гирдаш
ва курук заборам дорад. Срочно мегӯяд пул дар кура мега мефурӯшад бо нархи 185 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. даруни хонаҳо хайр ремонт дорад, барои зиндагитон 100% мешавад. обсвет дар дурунаш. агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед мефаҳмида, рақамошона занг мезанед, пурсида мегирем. ин ҳамин рақамошон аст вавилон позитсияни кор мекунад. баъд дар рақамошона дӯстони азиз, яъне ки ватсапам ва фикрам дорад, бо хайр бори сахранӣ карда бинед, яъне ки аз ҳамаи хубаш дар рақамошон занг занед. 185 та бо арзонтарам мекунам. маромад тамос гиред ва агар ягон хонахар ки бошед, дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кора. мо дар видеои оянда хонаҳои шумо гуфтагира ҷудо карда пешкаштон мекунем. чорум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, бояд ягон хонаи фурӯшӣ аз территорияи ноҳияи Фархор, яъне аниқтараш тарафи Уртабуз мешавад, яъне Уртабуз гуфтага аст. заправкаҳои топ, яъне ки тор гуфтага аст, пушти стадиони мини. ҳамин хел маълумотҳо наст. ноҳияи Фархор, Уртабуз, заправкаҳои тор, пушти стадиони мини. дигар маълумотҳои пурра мега тариқи телефон. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагии тайёра ки дӯстон азиз. хоб як та кухни, баня, ошхона, хоб анҷомхонам ҳастай, совхози Уртабуз, заправкаҳои тор гуфтага астай, Сойбуш. срочно мегӯяд пул дар кора мега мефурӯшад бо нархи 250 000 сомонӣ, бо арзонтарам карда метиҳанд. одамоне ки наличи дар кор мега мегирам мега ҳамира арзон метиҳем, омода аз пеш бинен. хоб ин ҳамин рақамошон аст. мегафон кадомтон агар харидор ки бошем, бо дигар маълумотҳои пурраша мега тариқи телефон метиҳем. хай бисёр ба такрор мекунем. маромад занг зад бештар маълумотша аз соҳбашон гиред. хона ҳамаи шароитош омода аст ва тайёра барои зиндагӣ кардани ки ремонтам дорад. бештар маълумоташа аз рақамҳои поёмода маромад гиред. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, квартираи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе дар автовокзал гуфтага аст, яъне ки болои офиси Мегафон. намихе нависам. шаҳри Душанбе, автовокзал, ориентир офиси Мегафон, болои Мегафон да. духонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад. 54 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, ванна дорад, яъне туалетшкати. ошхона, ҳаммом ва ванна ҳамаш қоидавӣ. хоб дастрошно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 365 000 сомонӣ, боз арзонтара мешавад. термисам дорад. ҷойи хуб да мега пеши дом да мега банк, офисо ва компания обшим ҳама чӣ ҳастад. автовокзал пеши офиси Мегафон. ҳамагӣ бо нархи 365 та бо арзонтарам мешавад. дӯстони азиз, квартира арзон аст, қимат аст, худатон хулоса буред, бо ҳамирам арзон мекард. ин рақамошон аст, тисел кор мекунад. бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. агар шумо ҳамин хел квартираи фурӯшии қиматаи арзонаи заминаи квартираи мошина ягон маҳсулоти чизе ки бошад, мо фурӯшда мегузорем. сурат маълумотша маромад роӣ кунед. шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино 1 гуфтага аст, поёни бозори Фаровон. шаҳри Душанбе, райони Сино 1, поёни бозори Фаровон. ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардага. дӯстони азиз, ки якта ошхона, веранд, подвал, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. хоб хона хайр ремонту среднак барои зиндагӣ мешавад. ин ремонтое ки чанд қа пеш кардага аст, ранг бур кардага аст, барои зиндагӣ мешавад. ҳам фурӯхта мешавад, ҳам алишам карда мешавад. кадоми сумкати мегирад 280 000 сомонӣ бо арзон мекунад. кадоме ки як хонага, ду хонага квартира дошта бошад, алишам мешавад. аз территорияи Душанбе ду хонага ё як хонагам бошад, вариантҳои алишишона мегӯяд пешниҳод кунанд. кадоми сумкати мегӯяд боз такрор мекунад 280 та бо арзонтарам мекунад. хоб ин ҳамин рақамошон аст. Мегафон кор мекунад. бештар маълумотша аз соҳибашон гиред. обсвет, ошхона, банямаш қоидавӣ. як бор дигар боз занг зада қачон суҳбат кунед. хоҳиш ки лайкатон нагузоред, фаромӯш накунед ва силикаи навор дар васаи имо подписааш кунед. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, квартираи арзон аст ки аз территорияи Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст. соҳибшон, яъне ки поликлиника назди Зебушка, Корвон, наздики Корвон. дӯстони азиз, нагуфтанд ки дом чанд ошонаи чихалия мисол нагуфтанд, барои ҳамин нархаш арзон аст. кадомитон ки мехарен, бо як бор дига пурсен. 65 микрорайон, яъне ки Корвон, поликлиника назди Зебушка, райони Фирдавсӣ дохил мешавад.
як хонага квартира дар якум ошуна 20 квадрате ки дарунаш хай майдачи як хоначаи майда ки ҳамагӣ 20 квадрати метре. об свет ҳаста ошхона бания нам хеле чишоам дора дар инҷа бу наворда маълум аста хай хона яъне ки средний ремонт ва документошам 100%. канализатсиям дорад. Намедонам ки доми обшака чӣ хеле ки нархш бениҳоят арзон 95,000 сомонӣ аст ки боз арзон мешавад. 95,000 сомонӣ аст ки ихел квартира редкаи хел нархуда мегардад. Фақат ки камтар квадраташ майда. Ин ҳамин рақамҳо шунаса мегафон бо як бор дига занг занед маълумотои аниқ ва пурраша гиред. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон ҳаштум квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа дар текстил назди бозори Фаровон гуфтагааст соҳибшон. Шаҳло текстил назди бозори Фаровон. Сехонага квартира аст ки дар дуюм ошуна қарор дорад 60 квадрати метре. боб свет амин аст. ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухни дорад. Новостройка дом аст уже омода. дӯстони азиз ки телевизор, кондитсионер, холодильник, стиральная машина, обши қолинҳо, парда, кухни гарни, обшим ҳама чӣ дорад. бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад бо нархи 365,000 сомонӣ. бисёри баъд не каунтар мегӯяд арзон мекунем. одамои коргаре мегӯяд илтимос мегӯяд вақти монам вақти худашонро мегирад. фақат одамони харидор мегӯяд яъне тамос гиранд. хона ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳама шартош муайян аст. туназид ки назди шаҳло гуфтагааст ва текстил ҳамагӣ бо нархи 365,000 сомонӣ камтар арзон мешавад ки бисёри баъд не. хоб ин ҳамин рақамҳо шудаста вавилон кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим бошад занг зада бештар маълумотша аз соҳибашро гиред фақат барои одамони харидор. шумо дам агар чунин квартираи фурӯшии замин, хона, мошин, ягон техника барои фурӯхтан бошад марамат сурат маълумотшро гирем фурӯшда мегузорем. дар имрӯза наварам хонаи фурӯшӣ буд. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.